бозиҳои даври панҷуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Осиё дар гурӯҳи А баргузор шуданд. Бошгоҳи Истиқлоли Тоҷикистон дар ин замина бо дастаи Шабоб Ал-Аҳлии Дубай Аморати Муттаҳидаи Араб яке аз идораҳои муҳимро баргузор намуд. Истиқлоли Тоҷикистон ба ҳайси садрнишини гурӯҳи А бар муқобили Шабоб Ал-Аҳлии Аморати Муттаҳидаи Араб андари майдони рақобат гардид. Ёдовар мешавем, ки ин дастаҳо дар даври аввали бозиҳои гурӯҳӣ дидори худро бо натиҷаи мусовии 0-0 ҷамъбаст намуда буданд. Ин бозӣ бешубҳа бозии душвор гардид, зеро дар навбати худ тими футболи Шабоб Ал-Аҳлӣ низ баъд аз ғалаба дар даври гузашта бар АГМК-и Ӯзбекистон имконияти баромадан аз гурӯҳро пайдо кард ва бар муқобили Истиқлол низ ба хотири ғалаба ба майдон баромада буд. Дидори дастаҳо ба бозии нахустинашон шабоҳати зиёд дошт, зеро ҳарду ҷониб бештар бозии муҳофизатиро ихтиёр карданду дар ҳолатҳои зарурӣ гоҳ-гоҳ ба ҳуҷум мегузаштанд. Ҳамин буд, ки қисмати аввали дидор якранг ва бидуни задани гол ҷамъбаст гардид. ҳатто лаҳзаҳои хатарноки голзанӣ низ ангушшумор буданд. дар пайти дуюм Истиқлол ба фарқ аз 45 дақиқаи қисмати аввал як кам дар ҳуҷум фаъолтар шуд ва ҳолатҳои голзанӣ низ пайдо гардиданд, аммо аз он футболбозони дастаи Истиқлол истифода карда натавонистанд. Дастаи Шабоб Ал-Аҳлӣ низ якчанд ҳолатҳои душворро дар ҷаримагоҳи Истиқлол созмон дод, аммо иқболи варзишӣ ҷониби футболбозони Истиқлол буд. бо ҳамин 90 дақиқаи вохӯрӣ байни ин дастаҳо берахна кардани дарвозаи ҳамдигар сипарӣ гардид. довар 5 дақиқа илова намуд. сармураббии дастаи Истиқлол Виталий Левченко дар ҳайати дастааш тағйирот ворид намуд. ба ҷои Аҳтам Назаров Муҳаммадҷон Раҳимовро, ки дар бозӣ бар муқобили дастаи АГМК голзанӣ намуда буд, ба майдон баровард. Муҳаммадҷон бо истифода аз суръати тези худ баъд аз чанд лаҳзаи вориди майдон шуданаш тавонист тӯбро дар назди ҷаримагоҳи рақиб аз пеши пои муҳофизатгари дастаи Шабоб Ал-Аҳлӣ рабояд ва он замон дарвозабон низ ба кӯмаки ҳамдастааш шитобид, ки бозингари рақами 11 Истиқлол зуд тӯбро ба капитани даста Алишер Ҷалилов равона кард ва он вақт Алишер тӯбро ба дарвоза ворид намуд ва ҳамин тавр дар дақиқаи 96-уми вохӯрӣ гол ба кар гирифта шуду Истиқлол ғалабаи мушкил, муҳим ва бисёр ҳам зарурии худро ба даст овард. Алишер Ҷалилов дар чунин ҳолат футболбози сатҳи баланд будани худро исбот кард, зеро маҳз истифодаи самараноки чунин ҳолат ба Истиқлол ғалабаи сеюмро дар бозиҳои гурӯҳӣ таъмин сохт. ин голи деринтизор ба Истиқлол имкон дод, ки дар гурӯҳи мушкилтарини Лигаи Чемпионҳои Осиё мақоми аввалро ба касе надиҳад. акнун дар даври ниҳоии марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё қаҳрамони Тоҷикистон Истиқлоли Душанбе бо АГМК-и Ӯзбекистон бозӣ мекунад. ин дидор рӯзи 30 апрел баргузор мегардад. Поздравляю всех болельщиков Таджикистана с такой очень тяжелой и важной победой. Это первый. Во-вторых, игра была для нас очень тяжелая. Сегодня просто нереально. Наверное, одна из самых тяжелых. Наверное, погодные условия тоже несли коррективы. Ну, наверное, я сейчас как во сне. Я не понимаю. Да, мы вроде выиграли, но я стою, я до сих пор не понимаю. Но я внутри счастлив. И счастлив за своих ребят. Потому что мы все делаем одно целое. Я очень рад, что мы выиграли. Таджикистан вперед! дар бозии дигари гурӯҳи А дастаҳои футболи АГМК-и Ӯзбекистон ва Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ байни ҳам вохӯрӣ анҷом доданд. ин ду даста дар даври чаҳоруми бозиҳои гурӯҳӣ, яке аз Истиқлол, дигаре бошад аз Шабоб Ал-Аҳлӣ мағлуб гашта буданд. Ал-Ҳилол дар дақиқаи 39-уми дидор дарвозаи дастаи АГМК-ро рахна сохт. муаллифи гол легионери тими футболи шаҳри Риёз Лусиано Увето гардид. дар дақиқаи 47-уми рақобат бошад ситораи асосии дастаи Ал-Ҳилол Бефатимби Гомес голи дуюмро ба дарвозаи АГМК зад. дар дақиқаи 58-уми вохӯрӣ бошад Асир Ал-Шаҳранӣ голи сеюми дастаи Ал-Ҳилолро ба дарвозаи ин тими футболи шаҳри Алмалик гардониду ҳамин тавр АГМК сеюмин бохти худро дар вохӯриҳои гурӯҳӣ ба қайд гирифт. ёдовар мешавем, ки ин ду даста дар даври нахустини бозиҳои гурӯҳӣ дидори худро бо натиҷаи мусовии 2-2 ҷамъбаст намуда буданд.
ҳамин тавр баъд аз бозии даври панҷум дастаҳои футболи Ал-Ҳилоли Аморати Муттаҳидаи Араб ва АГМК-и Узбекистон имконияти баромадан ба даври плей-оффро аз даст доданд. истиқлоли Тоҷикистон ва Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ бошад бо касби 10 имтиёзӣ дар зинаи аввал ва дуюм мавқеъ доранд ва ин ду даста акнун муборизаро барои баромадан ба марҳилаи плей-офф идома хоҳанд дод.